ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. яка мошини фурӯшӣ ҳастад баҳодирон Opel Vectra A ҳастад ки соли бароишуш 1993 солае ки неки ранги састянои 94-95 барои баҳодирон. бензин, газ ҳар душ мегӯяд 100% кор мекунад. объёми мотораш 1.8 литри простой, коробка механикае. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 диска, 4 балонаи 60%, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мегӯяд срочна сум дар кора мефурӯшем бо нархи 17000 сомонӣ. боз арзона мешавад. назидане ки сум дар кора мегӯяд бо арзона мекунанд. мошин дар ноҳияи Фарход қарор дорад. номерошон аста мегафона кор мекунад. ба кадоми шумо Opel Vectra 93 сол ник састяни хуб дар кор бошад, маромад тамос гиред, ҳуҷҷат ҳамаш 100%, салон, магнитофон ҳамаш кор мекунад. срочна сум дар кора бо ягон сум арзон мекунем. баҳодирон, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, метавонед ки сурат ва маълумоти пурраша дар номери имо ба саб рӯй кунен. мо намихе эълонда, рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баҳодирон ки мошинаи Infiniti ҳастае ки американская соли бароишаш 2005 солае ки бензин, газ ҳар душ кор мегази Евро 4 дора мега соҳибшон. объём мотораш 3.5 литра мега, коробкаш автоматаи састяни мошин мегӯяд беҳтарина, хеле ки дасти як одам нагаштесае. 4 балонаи 70%, 4 диска, электропакет, кондиционер, задни камера, монитор, кожаний салон, хадавои мошин мегӯяд састяни нахаду, неки ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд бучидаги хитон бо мекунен. мошин мегӯяд ҳолати беҳтарин, дар ҳолати хуби техника мегӯяд 2005 солае американкае. фурӯхтан мешавад бо нархи 50000 сомонӣ. баҳодирон, бо савдо ҳам дорад ки салон ҳамаш кожаний, задни камера, кондиционер, электропакет, балон, дискамаш қоидавӣ. дар шаҳри бохтар, яъне ки ноҳияи Файзали Саидовда қарор дорад. 50000 сомонӣ боз муомила дорад. рақамошон билайна кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул ҳастад, маромад тамос гирем. бештар маълумотои пурраша ба шумо мефаҳмем ё ки худатон бо мепурсен. лайка фаромӯш накунед баҳодирон ва навори моро силкаша дар ватсаби мотон падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баҳодирон ВАЗ 2107 ҳастае ки молодёжни соли бароишуш 1997 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. объём мотораш 1.5 литри простой гуфтагӣ ҳастае. коробкаш механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 балонаи средни, 4 дискаҳои худаш, магнитофон, радной краска хеле сиёҳа мегӯяд ки сиёҳи аҷоибе баҳодирон, намедонем чӣ хеле бақладона ё ки дига хеле ё ки ягон мисол кадан накора, ягон чи ҳамин хел свети радной сиёҳа мегӯяд соҳибшон. срочна сум дар кора мегӯяд мефурӯшем бо нархи арзон 8000 сомонӣ, бо ягон чи муомила мекунем мегӯяд соҳибшон. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. 8000 сомонӣ. номерои мегафоншон мондаги аст. ба кадоми шумо ки маъқул ҳастад, маромад тамос гиред. тоқа одамони харидор. шумо дам агарам хали мошино ки лозим бошад, нависед кадом солош, кадом маркош. мо албатта барои шумо мошино гуфтагидор ҷудо карда мегирем. фақат шумо баҳодирон сабр кунед. мо дар видеои оянда ё ки дигариша албатта пешкаш намегӯем, фақат шумо сабр кунед. мошинчаи фурӯшии навбатӣ ҳастад баҳодирон ки ВАЗ Нива ҳастае ки соли бароишуш 1984 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механикае. мошин мегӯяд ҳолати миёнада мегӯяд, нахадвай дар хона хоба мегӯяд. хай намихе як балноша дам кардан алкора исусия меличовка кор дора мошина, яъне ки айхобуш бедор кардан алкора мегӯяд соҳибшон. ҳамин хел неки нархша мегӯяд арзон мефурӯшем. 6000 сомонӣ мегӯяд, бо ягон чи муомила мекунем. мошин дар территорияи Файзобод қарор дорад. ба кадом баҳодирони кам хали мошин ки лозим бошад, нархаш арзон, бо ягон чи муомила мекунанд. мошина мегӯяд маълумотои пурраша мегӯяд, ба телефон мефаҳмонем мегӯяд соҳибшон. номерои TCL доранд кор мекунад.
дар ноҳияи Файзобод 6000 сомонӣ маромат тамос гирен. Фақат бардор рай ба хотире ки мо мошинаи арзон барои шумо пешкаш мекунем, мекувем, мисол пешниҳод мекунанд, қабул мекунем. Фақат илтимос шумо як дона лайк бепул амоне илтимос ҳамиқа дареқ надоред, ҳамира монем ва имконият бошад навори моро дар ватсапи мотон подписа кунем. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон Daewoo Nexia астае ки свети сафед соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, 4 таблонаи 60-70%, калпакҳои худаш, салоншам тоза, магнитофон, ҳолати мошин мегӯяд беҳад хуба мегӯяд, сироша мефурӯшем, не ки нархи ахиронша мегӯяд дига арзон намешавад. 13000 сомония бардон мошин мегӯяд берасход 95 сол ягон сум акачатли нарха мегӯяд дига яъне ки арзон намешавад, беҳуда нороҳат намегӯяд. Илтимос ҳами хел соҳибшон маълумот додаги ҳастанд бардорон. Мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе. Агар ки мошин ба шумо ки маъқул бошад маромат 13000 сомониро метавонед мегиред, не ки нархи ахиронша. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон Opel Astra F астае ки дар кузуфи хетчбек соли барои 1999 солае ки не ки полни худ мегӯяд 97 кадагем дурун берун мегӯяд бампер ҳамара мегӯяд полни худ мошина мегӯяд 97 капитали ремонт ҳамаш навай бардор 97 сол кадагиам. Бензин газ дора мегӯяд кор мегӯяд газ мегӯяд то 80-90 километр мегарда мегӯяд 10 литр да мегӯяд 100% кашишаш зурай. Коробкаш механика 1.6 литри простой астае, мошин мегӯяд сайстенеш беҳтарин, ҳамаш қоидаи бардораш нархаш 27000 сомония бо савдо мекунад. Анакни гукунед дар балон 4 балони пачка мезадага як сола ҳуҷҷат мегӯяд. Хоб пӯшидаги задаги умуман надора мегӯяд, мотор модулай мегӯяд, рулгирдаи электропакет ҳам дора мегӯяд, балони пешаш электропакет ҳастае. мошин мегӯяд бениҳоят расход кадаги мегӯяд тоза 27000 сомонӣ нархша бо ягон чи муомилаам дорад. мошин дар шаҳри Панҷакент айни ҳол қарор дорад. номро шунаста фақат одамони харидор бо муомила мекунанд. сирочра маҳрамаа. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон ВАЗ 2101 астае ки чихели шумо дар комментария хоҳиш кардем ки ВАЗ 2101 пешкаштон кунем. ина пешкаш кардем бардорон соли барои 1978 солае ки бензини холияи авио мотораш 1.5 литри экономни, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, нахадоя мегӯяд бе расход. 4 балонои 60% дискаҳои худаш, раднои краска, магнитофон, салонамаш кор мекунад. мошин мегӯяд находа биёбин мегӯяд мошинат, яъне ки роҳат мекунӣ бе ягон чи срочно мегӯяд успедка. нархшам бардон арзон астае 10000 сомония. ягон чи муомила мекунад ками бад бардон бисёри бад не. мумкин ягон 500 сомон арзон кунад, бисёри бад арзон намекунем мегӯяд. фақат илтимос накардагиан аз мо ки беҳуда занг назан одамони харидор кадоме ки мехарад бияд мошина аз пеш бина. мошин дар шаҳри Душанбе маромат, кадоме то мехаред муроҷиат кунед. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон Daewoo Nexia астае ки намхали свети сирх соли барои 2001 сола мегӯяд соҳибшон бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри простой астае, коробкаш механика, мошин мегӯяд нахадо астае. хоб мотор мегӯяд беҳтарин, коробка 100%, балоношам соза мегӯяд. мошин хай камтар меличовка кор дора мегӯяд, ба хотира мегӯяд арзон мефурӯшем. мошин дар ноҳияи Мастчоҳ қарор дорад. нархаш 8500 сомония бо ҳамин расходаша мегӯяд минус мекунем, арзон мекунем, камтар мегӯяд кор дора бардорон. хатор хай бинем ноҳияи Мастчоҳ 8500 сомонӣ савдо муомилаш дар назди капоти мошин. инашам ҳам хел гуфтагӣ астае ки аз ҳамон одамони харидор ва одамое ки илтимос мекунем ки нороҳат накунанд, беҳуда занг назананд, фақат харидоро биён аз пеш мошина бинанд. маҳрамаа. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон ки Opel Vectra A астае ки соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд як сола ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд полни худ маладёж кадаги ҳастем. аккумулятори навай мегӯяд мошин ягон камбудӣ надорад бардорон. 4 балонаи средни, салоншам тозае. нархи мошин 16500 сомония бо ягон чи муомила мекунад, бисёри бад не. срочно сум дар кора мегӯяд мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. кадоми шумо агар успед кардем мошина метавонед ки рафта харем ё ки мисол бинеша бо маслиҳат кунем бардорон. срочно мегӯяд сум дар кора беҳуда, яъне ки нороҳат кардан дар кор нест мегӯяд соҳибшон. шумо дам агар ҳамхали мошини фурӯшии хона, квартира чизе ки набошад маромат роӣ кунем, мо намхе
фурӯшда эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатии аз Сайбардрон Daewoo Tico ҳастае, ки соли барои 1997 солае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Авио мотораша 1 литри простой гуфтагасае, коробкааш механикаи ҳолати мошин мегӯяд нахадо ҳастае, раднои краска, 4 дискаҳои худаш, 4 балонаи 60% дорад. мошин нахадо мегӯяне, ки нашуд ҳуҷҷат хадао ягон маълумот нестае. хитон бо тамос гирифта мепурсем, ки акам мисол бо мошино чӣ кардем, ҳамаша фаҳмонем, яъне ки хитон гирем во аз соҳибшон. нархи мошин 11000 сомония бародан бо савдо ҳам дорад. мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. 11000 сомонӣ 97 сол ҳастае. ба кадом то ки маъқул аст, марҳамат номерои мегафоншон ҳастае, кор мекунад. тамос гирен, бештар маълумотша пурсен. фақат шумо лайка мондана фаромӯш накунед. мошинчаи фурӯшии навбатии аз Сайбардрон Hyundai Starex, ки мошини мусофиркаш соли бароишаш 2000 солае, ки судишуриш мегӯяд дизелае. авио мотораш 1.8 литр, коробкааш механикаи мошин мегӯяд нахадо ҳастае, ҳолати хуби миёнаи 100% бародарон. 4 дискаҳои худаш, 4 балонаи средни, салоншам нормалияй. мошини ростига бародар маълумотош хело ками бад ҳастае, ки хитон бо маълумотҳои пурраша 100% када аз соҳибашон мегирен. нархи мошин мегӯяд 20000 сомония бо савдо ҳам дорад. 2000 сол дизел 1.8 литр мегӯяд, 4 балонаи, яъне ки 60% бародарон. мошин хайр дар сурат камтар хира омадага, яъне ки мошин мегӯяд нахадо ҳастае. хайр кадом то мехарем бо тамос гирем, 20000 сомонӣ нархи қимат нестае, нормалия бо ягон чи муомила мекунанд. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт да. баромад тамос гиред, фақат чӯ лайка фаромӯш накунед. дар комментира фикрухтон нависед, чӣ мошине ки лозиме нависед, пешкаштон албатта мекунед. мошини фурӯшии навбатии аз Сайбардрон Opel Astra F ҳастае, ки дар кузуфи караван чихелеги шумо дар комментира хоҳиш кардем, ки караванҳои арзон монем. баъри шумо бародарон ина караванҳои арзон омода кардем. соли барои 1996 солае бародарон бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бародар нархш арзон ҳастае, сарош намефурӯша, мегӯяд не ки бисёри баъд арзон намеша, камтарак мегӯяд соҳибшон. 4 балонаи 50% простой, 4 дискаҳои худаш, салон шамсудаи магнитофон, кор раднои краска, намехи ҳолата бародарон. мошин нархаш 18500 сомония, нашуд арзон, бисёри баъд гуфтагӣ неста, мумкин ки ҳамя 500 сомониша арзон мекунад. хай бухтун аниқ када мегирен. мошин дар ноҳияи ёгона мегӯяд, ки дар ҳамин номеро имо WhatsApp дорем. кадоме ки мехарам мегӯяд дар имо WhatsApp нависед, агар ки номеро кор накард дар WhatsApp имо нависанд. сароша мегӯяд 18500 сомонӣ. беҳуда мегӯяд илтимос дорад, ки беҳуда нороҳат ва ғам натия, мегӯяд соҳибшон. кадоме ки мехарад хеле ҳолати миёна мошин ҳастае. марҳамат тамос гирен. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон чиз боша бародар сурат ва маълумотша роя кунен, мо фурӯшда мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.